Теймур Раҳимовро бешак метавон муваффақтарин ҷудокори кишвар дар соли 2022 ном бурд, чунки дар соли сипари гашта Теймур ба як қатор дастовардҳое ноил гардид, ки дар таърихи варзиши меҳан бесобиқаанд. аз аввали сол дар силсила мусобиқаҳои Федератсияи байналмилалии ҷудо маҳорати воло нишон дод. медалҳои биринҷӣ дар Гранд-слами Тел-Авив ва Анталия, медали нуқраи чемпионати Осиё ва аввалин нишони тиллои Гранд-слам аз Баку, дар ниҳоят ҷои дуюм дар мастерси Байтулмуқаддас. аз ҳама муҳим, тӯли чанд моҳ зинаи якуми радабандии ҷаҳониро ишғол карда, дар ҳамин мақоми пурифтихор солро ҷамъбаст намуд. соли 2022 яке аз солҳои таърихӣ гӯемам бобарор барои ман баргузор гардид, зеро ман дар чандин мусобиқаҳо иштирок кардам. дар гранд-сламҳо як медали тилло, се медали биринҷӣ ва дар қаҳрамонии Осиё медали нуқра ба даст овардам ва дар чемпионати ҷаҳон мақоми панҷум ва дар байни клубҳо Лига Чемпион байни дастаҳо ҷои дуюм шудем. дар мусобиқаи ҷамъбастии солона ман тавонистам ки медали нуқра ҷои дуюм шавам ва дар ҳамон рейтинги ҷаҳонӣ ки рақами як будам, ҳамонро ҷои худро бақувваттар кардам. Федератсияи ҷудои Тоҷикистон дар соли сипари гашта натиҷаҳои баланд нишон дод. дар умум ҷудокорон дар мусобиқаҳои байналмилалию ҷаҳонӣ наздики 40 медал ба даст оварданд, ки 3 тилло, 7 нуқра ва 12 биринҷии он аз мусобиқаҳои таҳти сарпарастии Федератсияи байналмилалии ҷудо мебошанд. ҳамзамон дуюмин унвони қаҳрамонии миёни ҷавононро аз байни варзишгарони тоҷик Эмомалӣ Нуралӣ моли худ сохт. ин чеҳраи умедбахш пас аз ба даст овардани медали биринҷӣ дар ҷоми Осиё байни ҷавонон як қадами устувор сӯи қаҳрамонии ҷаҳон ниҳода ҳарифони худро сарафканда намуду дили миллионҳоро тасхир ва бо медали тиллои чемпионати ҷаҳон ба ватан баргашт. پس از چمپیونات جهان میان جوانان مسئولیتی من نسبت به ورزش باز هم وزن‌تر گردید. مشق‌های هم وزن‌تر شدند تا اینکه در مسابقه‌های آینده ما برآمدهای نقض کنیم. من کوشش میکنم وطن عزیز خویش رو نامش رو بلند ببرم. дастоварди дигари таърихӣ ва қобили зикри соҳа ин мақоми сеюми мунтахаби ҷудои Тоҷикистон дар доираи бозиҳои панҷуми ҳамбастагии исломӣ дар ҳайати даставӣ ба ҳисоб меравад. дастаи мо дар ҳайати Шаҳбоз Саидаброров, Комроншоҳи Устопириён, Ҷаҳонгир Маҷидов, Шодмон Ризоев ва Абубакр Якобир ба гирифтани нишонҳои биринҷӣ мушарраф гашт. ҷудокорони ҷавон ҳам дар соли ба анҷом мерасида натиҷаҳои хуб нишон дода дар мусобиқаҳои мухталиф байни ҷавонон 6 медал ба хазинаи дастовардҳо ворид намуданд. ман ин соли 2022 барои ман хеле соли беҳтарин буд, ки ман тавонистам натиҷаҳои хуб ба даст орам ва дар аввали соли 2022 дар моҳи март, ки дар Тоҷикистон мусобиқаи Осиё, ки аз намуди варзиши кураш баргузор гашт, дар вазни 100 килограмм иштирок карда сазовори ҷои сеюм гаштам ва дар моҳи август дар Конияи кишвари Туркия, ки бозиҳои ҳамбастагии исломӣ ки баргузор гашт, дар он ҷо ҳам иштирок карда ва тавонистам дар байни 56 давлати рӯи дунё дар вазни 100 килограмм сазовори ҷои сеюм гардам ва дар ҳайати даставӣ ҳам тавонистам сазовори ҷои сеюм гардам. мулло Раҷаб Халифаев як чеҳраи дигарест, ки дар соли 2022 мавқеи худро миёни мунтахаби ҷудои Тоҷикистон пайдо намуду дар мусобиқаи тоскулоҳи бузург нишони нуқра ба даст овард. аз як ҷиҳат ҳиссиёти хуб доштам, ки парчами азизи худамонро дар ҷои дуюм медидам. ман мехостам, ки дар ҷои якум бошаду суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон садо диҳад.
вазифаи асосии ман парчами азизи худро дар арсаи байналмилалӣ баланд бардоштан аст. ногуфта намонад ки ба хотири боз ҳам оммавӣ намудани ҷудо ва рушду густариши малакаи мураббиён аз ҷониби федератсияи марбута дар гӯшаву канори ҷумҳурӣ семинарҳои омӯзишӣ рӯи даст гирифта шуданд ки доираи васеъи мураббиёнро фаро гирифтанд. мо тӯли чанд рӯз шуд аз ноҳияи Дарвоз сар карда 6 рӯз дар ноҳияи Дарвоз будем, тамрин гирифтем бо ҳамроҳи мураббиёи таҷрибадор ки усулҳои навбанав барои дзюдо, пешрафти дзюдо дар ватану дар вилояту дар ноҳияҳо мо мураббиёни вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшонро ҷамъ овардам бо ҳам ки мо барои фарзандони диё, барои фарзандони вилояту ноҳия биомӯзинем усули рафти тамрини машқҳо чӣ хел бояд кӯдак ай кӯдакиш ай ҷавониш чӣ хел тамрин нишон доданд. албатта ки варзишу варзишгарон ҳамеша зери назорат ва дастгирии бевоситаи пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. чӣ тавре ки дар паёми солонаи худ ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зикр доштанд, маҳз ҷавононанд ки дар оммавигардонии варзиш нақши асосӣ дошта ба шарафи пирӯзиҳои онҳо парчами Тоҷикистони маҳбуби мо дар гӯшаҳои гуногуни дунё парафшонӣ мекунад. имсол ба хотири дастовардҳои шоён ба 3 нафар ҷудокор тӯҳфаҳои арзишманд супорида шуд. барои медали тилло дар қаҳрамонии ҷаҳон ба Эмомалӣ Нуралӣ ва барои медали тиллои Гранд-слам Боку ба Темур Раҳимов хонаи дуҳуҷрагӣ дар шаҳри Душанбе ва ба Мулло Раҷаб Халифаев барои нишони нуқра дар Гранд-слами Боку 100 000 сомонии мукофотпулӣ тақдим карда шуданд. навгонии дигаре ки рӯй дод ин қабули қарори баргузории мусобиқаи Гран-при Душанбе дар соли 2023 ба ҳисоб меравад ки дар он ширкати наздики 300 ҷудокор аз гӯшаву канори ҷаҳон дар назар аст. ҳамакнун бо дастгирии раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва роҳбарии созмонро ба дӯш гирифтани соҳибкори ҷавону ватандӯст Исмоили Маҳмадзоир интизор меравад ки чорабинии мазкур дар сатҳи баланд ташкил шуда ин риштаи варзиш боз ҳам ривоҷ меёбад ва дастовардҳои ҷудокорон ба маротиб меафзояд. аллакай нақшаи стратегияи рушди ҷудо бо роҳбари нав қабул шуда дурнамои он баррасӣ мешавад. аввалин иқдоме ки ба нақша гирифта шуд ин ташкили машқҳои дастаҷамъӣ дар кишвари Австрия ва ҷалби мутахассисони хориҷӣ баҳри беҳтар кардани вазъи машқу тамрин, сайқал додани малакаи варзишгарон мебошад.